Ҳана, дӯстони азиз, ба наворгирии клипи «Зангир нестам» қисми 4. Ина Азимзод, дӯсти азиз, наҷа мегарде. Ҳона ду тазани ма Рафаъдону ҳоз бо ҷо мерам. Хана, хош қавоқатон чихе, настроение чихе, ҳама зур, корро сар мекунем. Рафаъдону, зузу, let's go. Салом, дӯстони азиз. Зулайхо, зузу. Дар даруни студияи Иномҷон, ина бародари қадрдони мо Иномҷон, сарбаланд бошӣ. Ина чиста овоза парфтестем ишав. Сарбаланд бошӣ. Дар инҷа бо ҳамроҳи кулли дӯстон ина. Сарбаланд, зинда бошед. Ина бародаро, ҷаха. Ҷон. Сарбаланд бошед. Зинда бошед, зинда. Ина дода гиромии мо. Мо ҳамише. Ина Азимзод друнда, оли ина друнда Азимзод. Ҳамиҷай. Ина шермона ҳамин бародар навист. Не, Рафаъдону хушҳоли нав хушрӯ кеса, дари чӣ медуроя, хушрӯ мекан, дари студия медурам, баъд запись кунӣ медуроя бо ҳамроҳи духтарчаш. Ина ку, нигоҳ, номаш, нигоҳ, номаш чӣ буд? Номаш чӣ буд? Номаш чӣ буд? Закия бону, Закия бону. Хайнам хеле, короче, бародарон, студия даем, сарбаланд бошед. Оҳо, чизе гуфт, короче. Тамом, тамом, рафтем. Заҳмат дидем фақат барои шумо. Раҳмат барои лайкотон, барои суханои хубтон, барои суханои гандатона қилиқ. Раҳмат, мо миннатдор ҳастем барои ҳар як суханои шумо. Дуруст, бародарои азиз, мо ҳар коре мекунем, баҳри шумо мекунем, ҳамин баҳри лабханди шумо мекунем. Иншолло, дар оянда чизҳои замонавию замонавӣ, ки дар майнаи сари шумо, дар ҳуҷайраи сари шумо ҳамин корро чувствовать кардагӣ нестем, моро мебинед. Иншолло, мо барои шумо мекунем кинои ҳомиён, кинои унамора дурӯғ ай дар пеши мо. Мо ҳар як коро мекунем, ки аввалаш худо, охираш худо, фақат бо ёрдами шумо, бо дастгирии шумо. Шумо фақат биханден, тамом, ягон кор накунем, не пултон дар кора, не ҳеч, фақат биханден, шумо ҳаловат бибарен, тамом. Сарбаланд бошед, боқи паноҳи ҳамат ба худо. То охир.